Vadazi Kozoi Taribini, Saidja Haydarali, Kusumli, Sajidine Kovakov Kempo. Das fremde Pol. Paladin. Mor mesaj. Das fremde lonke. Paladin dam. Seba. Ayvay das güzel. Şevgi mali. Çok. Anuş. Olmak das. Надасınız. Чистое. ба татами рақами 2 тайёрӣ мебинад. Варзишгарони Иброҳими Саидмомин толори варзиши Лион Кунҷисор Шнемисов ва Исмоилов Эҳсонҷон толори варзиши Деҳқонбаша Кунҷи Кабул Шлеми Кабул. Ҳар ду нафарро баромад. Айротули бинед. Punch Hall va Varzishgar Askunji Kabul. Dahsi. Yakov Defolso. Xo'p. Tatami raqami 2 варзишгари Кунҷи Сурх. Яъне ки ғолиби муҳориба дониста шуд. Пеш аз муҳлат Саидов Ислом. ба татами рақами 2 давлат карда мешавад варзишгарони Иброҳими Саидмомин толори варзиши Лион Кунҷисор Шнемисор